Хит ки хонаи мо хозгорӣ омадиян, оча бача мега: «Мо бачамо ба сад нозу неъмат калон кардам, гӯё моро агив бридиян». Отама гуфтем, ки шаво хом намебара, зан бите. Гирифт, шавона кор да патуфтакам, гуфт: «Рӯзо хоб кун». 5 рӯза. Имрӯз 5 рӯза? О. Даро нагӯ. Чанд сӯи кор мекунӣ? Якам рӯза 50 сум буд, дуюм рӯза 30 сум буд, сеюм рӯза 20 сум буд. Короче, имрӯз бесум кор кардам. Баъд пага чӣ? Пага ба назарам қарздор мешавам. Ҳама дафъа кора кунӣ? О. Кор да намегиранд? Кор да не, авли. Чӣ ба? Одам дорам. Хеле кора кунӣ ҳаматуна? О. Чанд рӯз шуд, ки Ҳама дар сумкаш миллиона гардонам, дар таи пол миллиона мегардонам. Чӣ гуфте? Такрор кунед, такрор кунед. Ман дар таи пол миллион мегардонам, фаҳмидӣ? Ширинӣ не. Eyeliner. آی رای من برای زبان ساخته نشدم. Эй мухлисони варзиш, имконияти худро дар 1xBet аз даст надиҳед. Регистратсия дар чанд дақиқа, пардохтҳои зуд ва имконияти пур кардани суратҳисоб дар як лаҳза. Илова бар ин, мо ба шумо бонуси олӣ дорем: 100 доллар бо промокоди ҳазл. Muhammad Human. 1xBet, ки дар он ҳар як шарт як шитоби бузурги адреналин ва бурдҳои калон аст. Ба пеш, ба ғалаба! Ссылка дар комментария. Наконец-то вақтш омад. Ин рӯза ма гаре нижда доштум. Алло, Мадина, чӣ хел? Ба ресторани Латин омада метонӣ? Ма тура як сюрпризи майдаак дорум. Бахшиш, сафар, ман омада наметонам, қатъи дугонаҳомам. Чӣ хел? Хай, метавонӣ маро фаромӯш кунӣ. Ман аз ҳазор фосилаҳо номи туро мегирам, мемирам. Ман аз ҳазор ситораҳо акси туро рӯи моҳ мебинам. Ман аз ҳазор фосилаҳо номи туро мегирам, мемирам. Ман аз ҳазор ситораҳо акси туро рӯи моҳ. Э бе, алло, Аниса, дар ки ҷоӣ? Пихе ба Латино биё, як сюрпризи хурдакак дорум. Сари зулфи ту нашуд сари зулфи дигаре, ҳаст ин гуна масал, оҳ, ту надорӣ хабаре. Sorry. Намедонӣ ҳозир ту дар куҷои. Smack that all on the floor. Give me some more. Мардак, ай рӯзе ки зиндагимонай, фақат мегӣ, ки тамошот мебарам. Намебарӣ мая тамошо? Мерем, а духта, камтарак тоқат кунем, ҳами ҳафта мерем ё ки ҳами 3 рӯз пас мерем, ягон шаҳри гизала мерем, тамошо мекунем. Мардак, панҷум шаҳрие, ки кати ҷурот рафтести, о мара намебарӣ тамошо? Инами ҳафта аниқ монда мерем, як билет мегирам, мерем, дам мегирем. Чӣ гуфтӣ? А э, тамом, мерем. Э, мардаки хуб, намерем ягон ҷо тамошо? Ина, ин пагар сум мешава, худмон мерем, хоб? Мусафед, 50 сол шид, кай тамошо мерем? Ҳами пенсияра мегирем, тамошо мерем. Бевафо ёрам карда ғамборам. Ҳамаи чӣ дорум. Э бача, хонат подарка мекунам, мошинат подарка мекунам. Фақат як кора. Мада. Ай ҳола, бравчаҷона розӣ мекунӣ? На, ман ҳозир. Хонаи мо хоста. Ҳозир, ҳозир мерам ман. Ши, тамом, ждать мекунам. Ман шавҳаршаванда дорум. Бараҳтон рост бирем. Ай заншавандаи фия. Хона, мошин, ман сундор. Ака, салом алейкум. Заншаванда та қатия бача дидам. Эй, бия шӯй накун. Серьёзно, ака? Ҳозир биё бирем, агар ҳаму заншаванда ман боша, ҷош дада дам мезанамаш. Хонат подарка мекунам, мошинат подарка Мада. мекунам. Хо. Эй, мара гӯш кун. Ӯ акаша. Бачаҷон, медонӣ, ман тура нағз мебинам. Ту бачаи кенҷагии маӣ, ту якмин гиви маӣ. Не ки ина мактабат, ина гилат, 11 сол пас мебинем. Ха, яке рӯбари синфат хушрӯ шид, мумкин я тез-тез бинем. Шаманҷон, ачкитамон, ин мошина тамошо кун, нафаскашит қин мешавад, рафта бинита тоза мекунӣ. Мана туба Лексус RX 350. Ҳоҷи пулдоро ҳайми ин мошина тамошо кунад. Соли мошин 2023, даҳ моҳба таваллуд шудагӣ. Мошин автосалон. Пробеги мошин аз хона то бозора ҳамагӣ 2 километр гаштагӣ. Нархи мошина гӯш мекунем, бепулако гӯша ҷиб мекунем. Масъалаи қалин қатъи ҳозир ман гап мезанам, нигоҳ кунед. Мо вақтишда 25 0, 30 0 қалин додем. Бародарое ки ҳозир ҳастанд, 35 0 то 40 0-а мебаранд, қалин метан. Вақте ки пула хонаи духтардор мебаранд, ҳамун духтардор дар болои ҳамун 40 0 бо 20 0-и дига мемонад, 60 0 да курпача мехара, таксарӣ мехара, мантупазак, микроволновка, зволагирак, дег, косаву қошиқу чойнику пиёла мехара, обратно хонаи ша меёрад. 60 0 уже 20 0 залал мебинад духтардор. Намешавад ки ҳамун қалинга мо натем, худмон бирем харид кунем, спальник, курпача, мурпача, дег, косара худмон бихарем. Ту 20 0 расход накунӣ, духтарта бепул биброри, бити туй, хирсандӣ, хушбахтӣ. Чӣ хеле хеле зурай, на шумо залал мебинен, на ша залал мебинен. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта, райдер ванилем подарка да дуруни торта. Басои бузбала, баробари гӯш кардани рап, наҷум ба кала. Адреналин дар мағзи сарам, баробари задани бит.